Салом алейкум подписчикони гиромӣ аҳли ютуб. Ана имрӯз ба шаҳри Панҷакент, Павлония, нави Шантон рӯӣ кардастем. Кӯчатамон 3 метра, 3 метр зиёд, 3,5 метр то 2 метра. Ҳамин хеле кӯчатои калони решадор фурӯшта аст дар шаҳри Панҷакент. Ана ҳамин кӯчатои 45 дона дар шаҳри Панҷакент дар як шиносамо акомон дар рӯӣ кардастем. Амин ино яхелош хокшкити гирифтагӣ барои ки акам илтимос кардан ки ами хокшкити биёян бо қадшкити ами чиёша набурдем. Ин все равно феврал дар инҷаш мебурану бехиш мебурану все равно хай барои чӣ мегӯян шавк ами танашкити фурӯхтаестем портер омадагиай я портери сафеда чӣ мекунем насиб набор мекунем. 45 дона Павлония Шантон бо яхелош чида халтада гирифтем. Касе ки да ами кӯчатои Шантон як ҳафтае дар корай фурӯшта ҳастай хеле бисёрай оли спед мекунем бо қаламчош ҳастай мани қаламчое ки ами чиё гирифта шидагиай кӯчато 7 сантиметр 6 сантиметр када чӣ мешавад бурида клиентода доставка мекунем. Хай оз бо бор кардану нишон метем бо худи клиент ки бо гап мезанем. Ҳамаи кӯчатои рӯӣ кардастем. Барои заказ любой точкаи Тоҷикистон рӯӣ мекунем бо биягом ширкати. Кӯчато 3 метр 2 метр. Акнун я соҳибиша я дуо мекунам одам. Ман ҳамин неҳоле ки гитем илоем баракиша тияд мана бо ҳамин соҳибои ҳамин неҳол парваро ба худо тайфиқи ҳисоб шуд мана бо худо бишкур ҳамеш нақ шуд. Мана хабарем кани чӣ гап мешуд чӣ не инаш даст парвардигор ба. Майла саломат боша.